Салом, бинандагони азиз. Ахбори Озодӣ аз манзури шумо аз дафтари марказӣ. Имрӯз, 22 декабр, атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. Вакилони палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ба ҳамкорӣ бо Ӯзбекистон дар ҳолатҳои фавқулода ризоят дод. Бунбаст идома дорад. Бо гузашти 10 сол аз ҷанг дар Сурия, мардум мегӯянд, бо вуҷуди оромии нисбӣ, беҳбудиро дар ояндаи наздик интизор надоранд. Илова бар ғаму хориву вайронӣ, ҳамаи хонаҳоямон аз даст рафт. Шавҳари ман дар зарбаи ҳавоӣ кушта шуд. Сокинони деҳаи Дарначии Вусе ҳаракат дар роҳҳоеро, ки барои кашидани хати обгузар канда шуданд, барои худ хатарнок медонанд. Мошин омад, дрони худ зад ба сари чанд мошини дигар. Рафтем, гамона нагирифт. Ширкати АйРС, ки масъулияти нигаҳдории роҳи Душанбе Чаноқро бар дӯш дорад, нархи хизматрасонии худро боло бурдааст. Ин ширкат дар хабарномае гуфтааст, ки ҳукумат пешниҳоди онҳоро барои боло бурдани нархи хизматрасонӣ қабул кард ва он аз 1 январи соли оянда ба иҷро медарояд. Ин ширкат гуфтааст, ки тамоми техникаву таҷҳизотро аз хориҷи кишвар бо доллари амрикоӣ мехарад ва дувуним маротиба беқурб шудани пули миллӣ нисбат ба доллари амрикоӣ вазъро дигар кардааст ва ширкат аз ин зиён мебинад. Ширкат афзудааст, бо дар назардошти ҷалби садҳо нафар ба кор, харидории техникаи нав ва таъмири роҳ, зарурат ба боло бардоштани нархи хизматрасонӣ пеш омад. Ба ки тааллуқ доштани IRS Innovative Road Solutions бо гузашти беш аз 11 сол дар Тоҷикистон ҳанӯз як роз мондааст. Ҳадсу гумонзаниҳо дар ин робита бисёр аст. Моҳи июли соли 2010 радиои Мавҷи Олмон бо такя ба манобеи худ навишт, ки IRS ба Ҷамолиддин Нуралиев, домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, тааллуқ дорад, ҳарчанд мақомоти тоҷик инро пайваста рад карданд. Имрӯз вакилони Маҷлиси намояндагон, палатаи поёнии парлумон, зимни иҷлосия се созишномаи низомӣ миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро ба тасвиб расонданд. Вазири мудофиаи Тоҷикистон зимни муаррифии созишномаҳо гуфт, дар доираи ин санадҳо баргузории тамринҳои муштарак, табодули таҷриба ва маълумот дар бахши иктишофи ҳарбӣ пешбинӣ шудааст. Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин дар ин бора тафсилот медиҳанд. Вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон тарҳи созишномаеро ҷонибдорӣ карданд, ки назорат аз болои ҳаракати ҳавоӣ ва таъмини бехатарии парвозҳоро пешбинӣ мекунад. Тарҳи созишнома миёни ҳукумати Тоҷикистону Ӯзбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи фазои ҳавоӣ ва фурудгоҳҳои низомӣ аз сӯи ҳавопаймоҳо дар ҳолатҳои рафтнопазирро Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, рӯзи 22 декабр дар ҷаласаи парлумонӣ муаррифӣ кард. Ба қавли ӯ, татбиқи ин созишнома ба манфиати ҳарду кишвар буда, имкон медиҳад, ки бехатарии парвози ҳавопаймоҳо ва чархболҳои ҷангиву нақлиётии қувваҳои мусаллаҳи ҳарду кишвар ҳангоми дучор шудан ба ҳолатҳои рафтнопазир, аз ҷумла садама, ҳолатҳои табиии техногенӣ ва дигар фалокатҳои ғайричашмдошт, яъне форс-мажор, таъмин карда шавад. Дар ҷаласаи имрӯзаи парлумон тарҳи созишнома миёни вазоратҳои дифои Тоҷикистону Ӯзбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи разведкаи ҳарбӣ низ аз сӯи вакилони Маҷлиси намояндагон қабул гардид. Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, афзуд, ки бо назардошти афзоиши таҳдиду хатарҳои минтақавӣ, аз ҷумла густариши гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ дар минтақа, татбиқи ин созишнома ба манфиати таъмини амнияти миллии ду кишвар мебошад. Пас аз анҷоми ҷаласаи Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, дар бораи ин созишномаҳо нахост тафсилоти бештар диҳад. Тақвияти ҳамкориҳои Душанбеву Тошканд дар заминаи масоили амниятӣ дар солҳои ахир бештар ба назар мерасад. Миёни ду кишвар моҳи марти соли 2018 созишномаи ҳамкориҳои низомӣ ба имзо расид ва анҷоми тамринҳои муштараки низомии ду тараф ҳам борҳо сурат гирифтааст. Коршиносон ба афзоиши таҳдидҳои гурӯҳҳои ифротию террористӣ ишора мекунанд, ки мавқеи кишварҳоро наздик кардааст. Барномаи Ахбори Озодиро идома медиҳам. Аз 29 декабри имсол ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия патент дар шакли нав дода мешавад. Тибқи фармони вазири корҳои дохилии ин кишвар, санади мазкур корти чипдоре хоҳад буд, ки акси электронии рӯй, изи ангуштон, силсила ва рақами патент, ному насаб ва ҳатто касбу кори соҳибашро дар бар мегирад. Кумитаи тафтишотии Русия мегӯяд, истифода аз шакли нави патент ба назорати муассиртари муҳоҷират мусоидат намуда, ба раванди ошкор карданд ва тафтиши ҷиноятҳо суръат мебахшад. Ин афгонӣ дар ҳолест, ки тибқи қарори мақомоти рус аз соли оянда нархи патент дар ин кишвар боло рафта, аз ин ҳисоб 90 миллион рубл фоида ба даст оварданӣ ҳастанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дирӯз дар паёми солонааш ба парлумон Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, оиди аз 20 то 25% боло бурдани ҳаҷми маоши кормандони бахшҳои гуногун ҳарф зад, ки қарор аст аз соли оянда амалӣ шавад. Феълан дар кишвар маоши ҳадди ақал ҳудуди 400 сомонӣ ва маоши миёна каме бештар аз 1300 сомонӣ гуфта мешавад. Ҳамкорам Шаҳлои Абдулло аз сокинони Душанбе пурсид, ки оё аз маошашон розӣ ҳастанд ё не. Паём қайд карда гузаштанд, ки 20% маош зиёд мешавад. Ин барои халқ хело бо беҳбудӣ мешавад, пешравӣ мешавад. Мақсад як камбудӣ ки дорем мо, иншоалло ҳамаша буд мекунем, камтар ва камтар мо ба ёрдам мешавад. Баланд мешавад. Хиёли савдогаро ҳамин мегӯям, ки маош хест, доллар хест, баъд нарха бардоштан дар кор. Агар ки 500 сум медода буд, зиндагимда камтарак ман мебурда будам. 500 сум, 200 сум мета. Хай, зиндагимда ягон чи харид мекунем. Ина ҳозир ҳеҷ чи намеша, ягон чи надорам дар хона, зиндагим аҳволим бада. Имрӯз мо паёми президентро гӯш кардем. Мо аз он фаҳмидем, ки стипендияҳои президентӣ баланд шудааст. Мо донишҷӯён бо стипендияи президентӣ мехонем. Барои мо беҳтар аз он аст, ки ҳозир нархи роҳкиро қимат аст, бо мо стипендияҳо баланд шид, боз роҳкиро осонтар мешавад ба дарс рафтану ба дигар корҳои мо. Хай, бо беҳбудиш дар он аст, ки ягон сару либос мехарем, ягон чизи чораи дар зиндагӣ дар кор буданро бо ҳамин истифода мебарем. Агар то 4000 хай дар Тоҷикистон кор кунӣ, зиндагит ништяк мешавад. Маоши мардум ҳанӯз ҳеҷ фаҳмида намешавад. Аз ҳамин 100 сум, 200 сум қути бозор хамида наметавонем, даромада наметавонем. Ҳамин камбағал ҳеҷ чи намешавад. Ҳам маҳсул, ҳама чи қимат шуда. Маош чанд қадаре хай хуб шавад, хай пулакӣ намефурӯш. Чанд қадаре баланд шавад, бо ҳамин қатар хубтар мешавад. Назарсанҷии сокинон дар шаҳри шумо буд. Аммо, бинандагони азиз, шумо оиди маош дар Тоҷикистон чӣ назар доред? Дар шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ бароямон нависед. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Бо хатми соли 2021 аз ҷанги дохилӣ дар Сурия 10 сол мегузарад ва ҳанӯз ҳам он ҷо даргириҳои парокандаи сурат мегирад ва маълум нест, ки ҷанг кай ба поён мерасад. Таҳлилгарон мегӯянд, бо ин бунбаст, ки ҳоло ҳаст, хунрезӣ идома мекунад. Айни замон мардум ҳам умеди зиёде надоранд, ки субот ба кишварашон баргардад. Гузориши ҳамкорони мо аз Садои Амрикоро ҳамкорам Тоири Сафар тақдим мекунад. Шаҳри Рақа дар Сурия нисбатан ором аст ва пас аз солҳо аз ҷанги дохилӣ, ҳукмронии Доиш ва ҷанг барои дафъи онҳо, ки шаҳрро вайрон кард, гӯшаҳое аз шаҳрро ҳам барқарор карданд. Дигар гӯшаҳо пур аз оворагоне аст, ки дар зодгоҳҳояшон ҷанг идома дорад. Мардум мегӯянд, бо вуҷуди оромии нисбӣ дар ин ҷо беҳбудиро дар ояндаи наздик интизор надоранд. Мо аз назари равонӣ хаста шудем. Вазъ ҳам бадтар мешавад. Илова бар ғаму хориву вайронӣ, ҳамаи хонаҳоямон аз даст рафт. Шавҳари ман дар зарбаи ҳавоӣ кушта шуд. Соли 2021 аз ҷанги дохилӣ дар Сурия 10 сол гузашт. Бисёриҳо тахмин мекунанд, ҳукумати президент Башор Асад дар ниҳоят Идлиб, охирин такягоҳи ошӯбгаронро, пас мегирад. Сокинони Идлиб мегӯянд, намехоҳанд дигарбора мутеи ҳукумат бошанд. Вале дар Сурия дигар ошӯби мардумӣ нест, балки бунбасте ба вуҷуд омадааст, ки ҳукумати Сурия, Туркия ва дигар қудратҳо дар он дармондаанд. Баъзе қисматҳои Идлиб дар дасти Таҳрир ал-Шом, як созмонест, ки Амрико онро террористӣ мешуморад. Туркия қисматҳои дигар ва манотиқеро назорат мекунад, ки то 2 сол пеш таҳти контроли нерӯҳои демократии Сурия, низомиёни минтақаи нимамухтори Курдистони Сурия буд. Хушунат дар бисёре аз нуқот идома дорад, вале аксаран бо ҷангҷӯёни Доиш, ки замоне қудратро дар даст доштанд. Мо Раққаро аз дасти Доиш озод кардем, вале кори зиёде мондааст, ки бояд анҷом диҳем. Нерӯҳои мо барои маҳви ҳалқаҳои хуфтаи Доиш дар байни ғайринизомиён ба ёрӣ эҳтиёҷ доранд. Ҳафтаҳои гузашта мақомоти Созмони Милал гуфтанд, ки тарҳи поён додан ба буҳрони амниятии Сурияро рехтанд, вале ҷузъиёте надоданд. Дар айни ҳол буҳрони иқтисодӣ бадтар шуда, дар натиҷаи пандемияи коронавирус зиндагии мардумро дар бисёре аз ҷойҳо ба мисли шаҳри Қамишлӣ сахт кардааст. Инҷо зиндагӣ ҳеҷ арзише надорад. Агар як марди фақир мисли ин мард дастмоле нафурӯшад, наметавонад барои бачаҳояш ақаллан нон бихарад. Тақрибан нисфе аз мардуми Сурия дар 10 соли ҷанг бехонумон гаштанд. 600 ҳазор нафар кушта ва ё бенишон шуданд. Моҳҳои ахир низоъ фурӯ нишастааст, вале таҳлилгарон буҳрони Сурияро ҷанги дармоннопазири дохилие номидаанд, ки дар он поёни рӯшанеро дидан намешавад. Сокинони як деҳаи дар вилояти Хатлон аз мақомоти Восеъ талаб доранд роҳҳои кандашудаи назди ҳавлиҳояшонро барқарор кунанд. Онҳо мегӯянд, ин роҳҳо ба хотири кашидани об вайрон карда шуданд, дар ҳоле ки сокинони деҳ бо оби ошомиданӣ таъмин мебошанд. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора бо мардуми деҳа ва мақомоти маҳаллӣ суҳбат кард. Сохтмони хати обгузар дар деҳаи Дарначии Восеъ, ки боиси хароб шудани роҳҳо шудааст, сокинонро норозӣ кардааст. Роҳро барои он кандаанд, ки бояд ба деҳ хати оби ошомиданӣ биёранд. Сокинони деҳаи Дарначӣ мегӯянд, онҳо ба об эҳтиёҷ надоштаанд. Мо ҳами обе ки гузарондесам, мо ягон майда аи розиам нестем. Қати мо маслиҳатам накардан, ягон ба нағзиам ягон чи нафаҳмонданд, ки мо ҳамҷа чӣ кор мекунем. Ҳами хел кандан, раҳҳоро ҷазир кардан. Мо худоро шукр об дорем, бираван ягон ҷои беобира об бизгаронанд. Мо да чӣ дар кор оби во? Сокинони деҳа ба мақомоти ноҳия ва ҷамоат шикоят бурдаанд. Аз мақомот талаб кардаанд, ки роҳҳои валангоршуда барқарор шавад. То кунун ба арзашон посух нагирифтаанд. Сокинон ҳаракат дар ин роҳҳоро барои худ хатарнок медонанд. Бо бегаи гузашта наметавонанд, мераванд дар дрони чуқрӣ мезананд, ҳамун ҷубораи кардагишонда. Мошино гапмона намегиранд. Мошин омад, камера дорем, ина мошин омад дар дрони худ зад, ба сари чанд мошини дигар рафтем, гапмона нагирифт, ки мошина биброранд. Ба сари крана рафта, кранчи гуфта, ман пушондамаш, дига усуш кори хитунай. Дар деҳаи Дарнайчӣ ҳудуди 300 хонавода зиндагӣ мекунад. Баъзе аз роҳҳои он мунфарш ва бархе дигар сангфарш шудааст. Соли пеш ҳам бо 35 ҳазор сомонӣ роҳҳои вайронро сангфарш кардаанд. Абдувалӣ Давлатов маъюби гурӯҳи якум аст. Ҳоло бо аробачаи маъюбиаш наметавонад дар роҳҳои деҳ гаштугузор кунад. Шаҳрномаи ҳамиё раис ҷамоат занг зада будем, гуфта ки ана дар шаҳрномааш ҳамияе ки ва ҷойра ки чӣ хеле буд, асфалт буд, асфалт мекунем, санг буд, санг мекунем, бетона бикунем, бетон. Не ки ана ба гапшон наист, намира раҳоро ози мегӯем ки санг бояд бирезанд, чӣ кунанд. Хати об дар деҳаи Дарнайчӣ бар асоси кӯмаки грантӣ кашида мешавад. Ҳошим Хоҷаев, раиси ҷамоати Худоё Раҷабов гуфт, ин мушкил рӯзҳои наздик ҳал мешавад. Сокинони Дарнайчӣ бо чунин ваъдаҳо бовар надоранд. Об омадиста. Як ҷойда бикунанд, ки об набоша, ҷоя бикашанд, бубуранд. Ҳамин хоҳиш мекунем шумо, ки ҳамин вакил ҳамаро пайрод мекард, мепурсид, ки мо ҳам хел об шумо да бубурорем ё не. Сокинони Дарнайчӣ мегӯянд, то дастгоҳи раисҷумҳур шикоят бурдаанд. Қарор аст арзашонро ҳам ба раиси тозатаини Восеъ расонанд. Онҳо хоҳиш доранд, ки роҳҳои кандашуда дубора барқарор ва гузаронидани об қатъ карда шавад. Обе ки дар бештар деҳаҳо барои оварданаш солҳо интизор мешаванд, вале сокинони Дарнайчӣ мегӯянд, ба он эҳтиёҷ надоранд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Восеъ. Бинандагони азиз, фурсати барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид. Ташаккур аз якояки шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Фаромӯш накунед, ки фардо ҳамаи шумо азизонро дар барномаи сархати рӯйдодҳо бо хабарҳои нав мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳдоратон. Radio.